тилло каримов шавҳари амина мирзоева ва падари 3 фарзандаш соли пеш ба русия рафта ва боре ҳам ба хонавода тамос нагирифтааст. дар федератсияи русия 1 сол шид ки ҳам хеле сироғ намекунам кӯдакоша на хидмат. қатъиян 3 кӯдак ҳайрон мондам. амина мирзоева 24 сол дорад. пеш аз издивоҷ бо тилло каримов аз шавҳари аввалаш ҷудо шудааст. дар 5 соли зиндагӣ соҳиби 3 фарзанд шуданд. вақте ки фаҳмидам ки ман муомиладорам ами 3 духтарча мешавад, духтар буданша фаҳмида ки айхона пеш мекардад. ҳоло бо марьями 5 сола, румайсои 3 сола ва оишамои 1 солаву 2 моҳа дар оғилхонаи амакаш зиндагӣ мекунад. аз ин ҷо ҳам гоҳе амак пеш мекунад, гоҳе бармегардонад. аз хонаҳои ҳамсоягон қуттиҳои пластикӣ ҷамъ карда мефурӯшаду зиндагиашро мечархонад. ойнисо ҳоҷиева ҳамсояи амина аст ва аз аҳволаш доим хабар мегирад. ҳамсоё хай мебинан ки одами гудак дорай бечора хай чия доштагиш нон мисол авқот ами ягон чӣ меоран ёрдам мекунан ки хайми гулакакоша ёрдам мекунан нигоҳш мекунан. модари амина ҳам мисли духтараш дарбадар аст. гоҳе бо духтар, гоҳе дар хонаи модарандар ба сар мебарад. падари хонадон ба муҳоҷират рафтааст то кор карда барои худу фарзандонаш кулбай пайдо кунад. писараш ҳам хонаро тарк кардааст. ғаз каштим май ҳам хона вайрони духта бехонаги худу фарзанд гумкаги. амина соли 2015 шавҳар карда ба ин хона омада буд. хонаи хуштомад. аммо ин хона 3 моҳи пеш ба дигар кас савдо шудааст. тилло каримов ҳамсари амина аз русия тамос гирифта гуфт ки дигар ҳамсараш дар фикри ӯ набошад. дар русия оила барпо кардааст. ин мурғ ҳам дар тақдираш аз куҷоӣ пайдо шудааст. ҳар рӯз дар паҳлӯи бистари амина як тухм мекунад. ғизои субҳгоҳи фарзандонаш мешавад. баъди ин ҳар ду духтари бузургашро мегирад ва ба ҷамъоварии зарфҳои пластикӣ меравад то зиндагиашро дар ин чордеворӣ гузаронад. маҳмудҷон раҳматзода, радиои озодӣ, Кӯлоб. аввало салом алайкум бародарон хоҳарони азиз. ман як модари танҳо бо 3 кӯдак дар нами оғил зиндагӣ мекунам. тани танҳоим шавҳар надорам. рӯзи ҳол ма барами қутии фурӯшӣ мегзаронам. мефурӯшам ҷамъ мекунам аз ансоя ва ҳар кас ки тайнон бирам барои фарзандаи худ ма бихарам, рӯзшона бигзаронам. аз шумоам хоҳиш дорам ки мақсад ягон ёрдам боша, ягон чӣ боша барами 3 кӯдаки ма ёрдам кунена, соҳиби як кулбачашон кунам. дар ин дунё ки мақсад шумо қадар дастгирӣ кардем фарзандои мара ё ки мара дар ӯ дунё аллоҳ таоло биҳишти ҷовидон насибатон мегардонад. дар кор касбтон ризқу рӯзиро мерезонад. аз шумо хоҳиш дорам ки видеои калимаро тамошо кунена, ягон мақсад боша, ягон фикр када